одатан мегӯянд ки Барселона барои баъзе бозингарон фақат як бор талош мекунаду халос, вале агар ту мисли Нико Уилямс ҳунарманд бошӣ, ин қоида барои ту нест. соли гузашта Барселона кӯшиш кард ки нимҳимоятгари 22 соларо ба даст биёрад, вале натавонист ва ин дар ҳоле буд ки ӯ ҷавонтарин бозингари канори чап барои даста буд. бо вуҷуди ин ки номзадҳои дигар мисли Луис Диас ва Маркус Решфорд буданд, ҳардуяшон аз Нико ҳадди ақал 5 сол калонтар ҳастанд, аммо боз нигаред, Нико аллакай худро дар Ла Лига исбот кардааст, дар ҳоле ки номзадҳои дигар не. ба ғайр аз ин, ӯ 4 сол аст ки дар Ла Лига бозӣ мекунад ва ҳатто як ҷоми дохилиро ба даст овардааст. пас гарчанде ҷавон аст, таҷрибаи кофӣ дорад. имшаб ПСЖ бо Интер Майами дар плей-оффи ҷоми ҷаҳони бошгоҳӣ бозӣ мекунад. Месси муқобили собиқ дастаи худ ки унвони қаҳрамони Аврупоро соҳиб шудааст, вориди майдон мешавад. ҷолибият ба авҷи аъло мерасад. ба ҳамин хотир пешгӯии худро дар ин бозӣ бо якекс анҷом диҳед ва бо истифода аз калимаи сеҳрноки тиҷи Барса то 8000 сомонӣ соҳиби тӯҳфа гардед. маълумотҳои лозима дар комментария. ба ҳама муваффақият. қувваи асосии Нико албатта ҳуҷум аст, вале ӯ ҳамчунин медонад ки чӣ гуна дифоъ кунад. имсол ӯ дар байни ҳамлагарони Ла Лига дар сафҳои аввалини рақобатҳои якба-як қарор дошт. пас хавотир нашавед, вақте Нико бозӣ мекунад, канори чапи Барселона муҳтоҷи заҳмату ҳаракати Рафиня нахоҳад буд. илова бар ин, нархи трансферии ӯ ҳам хело хуб аст. боварӣ дорем ки Барселона инро як имконияти беназири бозорӣ дид. онҳо бояд ӯро ба даста мегирифтанд. ниҳоят Барселона Нико Уилямсро бо сабаби он гирифт ки худи ӯ танҳо Барселонаро мехост. ба гуфтаи манбаъҳо, ин ҷавони испанӣ ба даъвати Реал Мадрид, Арсенал ва ҳатто Бавария негуфт, зеро орзуи ӯ фақат Барса буд. гуфта мешавад ки Бавария ҳатто маоши баландтарро пешниҳод кард, вале Нико онҳоро рад кард то ба Барса ҳамроҳ шавад ва вақте ки даста дид ки бозингар бо садоқат танҳо ба Барселона ҷавоб медиҳад ва ба дигарон гӯш намедиҳад, онҳо итминон ҳосил карданд. ин ҳамон нафарест ки бояд биёранд. ҳанӯз пеш аз он ки миёни Барселона ва Атлетик созиш ба даст ояд, Нико бо шартномаи 6 сола ва маоши камтар аз 200 000 евро дар як ҳафта розигӣ дода буд. пас маълум аст, ин қарордод ҳеҷ шаке надошт. ин трансфер он қадар барои Барса мувофиқ аст ки тамоми мухлисони Барселона аллакай аз ҳаяҷон мепаранд. Нико Уилямс як бозингари комилан нилнурӣ аст. аллакай бо аксари даста дӯстӣ дорад ва дар Ла Лига худро хуб нишон додааст. яъне дар ин қарордод хато кардан ғайриимкон аст. мо аллакай наметавонем интизор шавем ки Ламин Ямал, Алехандро Балде ва Нико Уилямс дар якҷоягӣ дар либоси Барселона рақсу ҳунарнамоӣ кунанд. ба фикри шумо, Нико дар мавсими оянда барои Барса чанд гол ва чанд паси головар медиҳад? ба ақидаи шумо ин харид дуруст аст ё фикр мекунед ки ӯ дар Каталония муваффақ намешавад? андешаатонро дар комментария нависед. агар аз навор лаззат бурдед, лайк монед ва ба канал обуна шавед. ҳамчунин занги огоҳиро фаъол кунед то ягон навори навро аз даст надиҳед. ба ҳамин тамом дӯстон, то боздид.